дар васфи зан ва модар чун сарчашмаи зиндагӣ ниёгони мо ҳикмату андарзи зиёде гуфтанд. оё мо ҳамеша аз рӯи ин панди бузургонамон амал мекунем? мутаассифона, зиндагии имрӯзаи мо бозгӯи он аст ки на ҳама вақт мо ба зан, модар муносибати арзандаро раво мебинем. бо мақсади бори дигар ҷалб намудани таваҷҷӯҳи шумо, ҳамдёрони азиз, ба муаммои доғи рӯз хушунат ва зӯроварӣ, мо намунаҳо аз рӯзгори зануни ба хушунат дучор шударо пешниҳод менамоем. маводи мазкур дар доираи амалишавии лоиҳаи занро ҳифз ва наҷот бояд дод омода гаштааст. лоиҳаи мазкур дар доираи масъалаҳои ҳаёти муҳими ҷомеаи имрӯза ки зӯроварӣ дар оила ва хушунат нисбати занон мебошад бахшида шудааст. бинобар ин мо кӯшиш ба харҷ намудем ки то қадри имкон тариқи ҳар гуна аудиороликҳо, видеороликҳо, нашрҳои махсус бо тариқи интернет тайёр кардем ва онро бо тариқи радио ва телевизион таҳти унвони занро ҳифз ва наҷот бояд дод ва саҳми ҳамаи мардум пешкаш намудем. кӯшиш кардем ки тариқи ин лоиҳа назари мардумро чуқуртар рӯи масъала ворид намуда сатҳи роҳи зӯровариро гирем. филми ба наво гирифтанамон низ дар асоси воқеаҳои реалӣ буда. тариқи филм хостем ба ҷомеа оқибатҳои зӯроварии хушунатро нишон дода ҷиҳати пешгирии онро кӯшиш кардем нишон диҳем. ва гуфтанӣ ҳастам ки маводҳои моро лоиҳаи моро бинед, хонед ва ба як хулосе оед ва ин мафҳуми зӯроварии хушунатро ба ин ҷомеа имрӯза рух созед. ҳа омадед? ту ба омадани ман чӣ кор дорӣ? хӯрок тайёр не? тайёр кадоциям. дар ҷонам зад. ту кайёд мегирӣ? дар вақташ тайёр намекунӣ хӯрокро? бо хӯрокҳои ту тамоман бемазза. дар ҷонам зад. ба чашмонам нигоҳ кун. ҳоло ман дар бораи модарам ва хоҳарам аз ландаҳурии ту хабар медиҳам, суханам накардам. ту ба ман нигоҳ кун, гап зан. ором шавед. гӯш кун, ором шавам? ман шавҳари ту ё марди кӯчаки ором шавам мегӯӣ ки ором шаве? дар ҷонам зад намекунам боли ту. меравам ман. охир боз чӣ кор кунам ки ин шавҳарам маро фаҳмад, ба гапҳои тӯҳматангези модарашу хоҳаронаш бовар накунад? худоё, чӣ кор кунам? додамро ба кӣ гӯям? наход ман ба чунин зиндагӣ ва муносибати бераҳмонаи беасос сазовор бошам. оҳ, ба куҷо равам? чӣ кор кунам? азбаски ҳолатҳои зӯроварӣ дар оила ба амал меояд, аксаран онро муносибати муқаррарии оилавӣ дониста, ҷабрдидагон ба касе шикоят наменамоянд. ба зӯровар бошад пинҳон доштани зӯроварӣ дар оила имконпазир мегардад. зӯроварӣ дар оила ин амали яккаратта набуда, маъмулан он такрор меёбад. агар чораҳои зарурӣ сари вақтӣ андешида нашаванд, эҳтимоли шиддат гирифтани зӯроварӣ дар оила бо оқибатҳои худ то ҳадди ҳалокати ҷабрдида ба миён меояд. хушунат гуногунанд ба монанди хушунати равонӣ, ҷисмонӣ, шаҳвонӣ, иқтисодӣ дида мешавад ва бештар дар оилае ки дар ҳамон ҷо зан ё ин ки ҷавон духтарак тарбия меёбад, дар он ҷо зӯроварии шаҳвонӣ, зӯроварии ҷисмонӣ ва зӯроварии равонӣ дида мешавад. албатта ин бетаъсир намегузарад. масалан, агар ҳамон аъёзи хонавода, зани ҷавон ҳомиладор бошад, агар ҳама вақт зӯроварии равонӣ ё ки зӯроварии ҷисмонӣ шавад, агар он ҳам ба саломатии худи зан таъсир мекунад ва ҳам ба саломатии кӯдаки дар батн буда. ба ташриф занҳои ҳомиладор меоянд ва вақте ки таъинот намудани ин ё он намуди дороворӣ то ҳатто сари вақт ба қайди назорати духтури амрози занона ё духтури тибби минтақавӣ истоданаш, онҳо ҳамон оила ба ҳамон зан проблемаи калон медиҳанд, то ин ки ӯ сари вақт ба қайд наистад, то ин ки ӯ сари вақт ҳамон ин ё он намуди табобатро нагирад.
болоравии муроҷиати занони хушунатдида ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз соли 2013 то соли 2017 ба чунин миқдор расидааст. соли 2013 муроҷиати занони хушунатдида ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 2481 нафар занро ташкил дод. соли 2014 ин нишондиҳанда ба 2257 нафар зан расид. соли 2015 ин нишондиҳанда ба 2264 нафар зан расид. соли 2016 бошад нишондиҳандаи мазкур ба 2624 нафар зан расид. ва ниҳоят соли 2017 ин нишондиҳанда ба 2911 нафар зан расид. заринаву зафар бо ҳам ҷуфти муносибе буданд ва инчунин хешутабории дур ҳам доштанд. дар давоми 5 соли ҳаёти осоишта соҳиби 2 фарзанд низ шуданд. баъди чанд муддате хостанд кӯдаки дуюмро ба боғча дода Зарина ба муаллимагӣ ба кор барояд. ин кор муддате нагузашта ба хашму нигоҳҳои нобоваронаи Зафар гашт. ба қавли гапҳо гӯё дар байни мардуму ҷураҳояш мишмишҳои гуногун баромад ки занадро сар дода намон. охир мардумон чӣ мегӯянд? ин суханҳои беандешаи онҳо боиси нигоҳи тезу тунди Зафар нисбати Зарина гашт ва маҷбур сохт ки Заринаро аз кор гирад. баъдан Зарина барои маросову хотири фарзандон ҳатто аз истифодаи телефони мобилӣ барканор шуд. лекин афсӯс, Зарина эҳсос намуд ки дигар умеде ба зиндагии осуда ва роҳи муросо вуҷуд надорад ва дар охир ба хонаи падар рафт. пайвандони Зарина аз вазъият огоҳ шуда ба ҷамоат муроҷиат намуданд. аммо дар ин вақт муросо баъд аз баромадани волидон аз ҷамоат дар назди бино падарони Зафару Зарина муштпагиребон шуданд. ин вазъият басо ногувор буд ва ба чашми Зафар тавре расид ки гӯё замин кафаду Зафар ба замин дарояд. Зафар худро ба ин гунаҳкор дониста баъди чанде ба хонаи Зарина рафт. баъди изҳори пушаймонӣ ва узрхоҳӣ ваъда дод ки минбаъд зиндагии онҳо дигаргуна хоҳад шуд. бо гузашти вақт Зафар тавонист муносибати худ ва волидонашро нисбати ҳамсару фарзандонаш тағйир диҳад. кӯшиш кард ки муносибату амалҳои пешина даст кашад. бо гузашти вақт волидайни Зафар ва Зарина бо ҳам созиш намуданд ва инак 2 сол мешавад ки аз онҳо муносибатҳои қаблӣ ҳатто ёдовар ҳам намешавад. ба тасвиб расидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти мамлакат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба баланд бардоштани мақом ва нақши зан дар ҷомеа, стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд дар ҳаёти иҷтимоӣ иқтисодии занон марҳилаи тозаеро оғоз намуд. имрӯз занону бонувони мо вазифаҳои роҳбарикунандаро дар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақомотҳои ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва аз ҷумла шаҳри Хуҷанд сарбаландона иҷро карда истоданд. воқеан ҳам он кафолате ки дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 17 гуфта мешавад ки мардону занон баробарҳуқуқ ҳастанд, имрӯз як дараҷа барои таъмин ва иҷрои ана ҳамин қонун аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои миллат тадбирҳои судманд андешида шуда истодааст. ҳамзамон гуфтан мумкин аст ки санаи 19 марти соли 2013 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила қабул ва таҳия ва қабул гардид. имрӯз дар назди шӯъба ҷиҳати расонидани кӯмакҳои ҳуқуқӣ ба ҷабрдидагони зӯроварӣ маркази иттилоотии машваратӣ амал мекунад ки дар он ҳуқуқшинос ба ҳамин ҷабрдидагон ба таври ройгон кӯмакҳои ҳуқуқӣ мерасонанд. ҳамаи он тадбирҳое ки имрӯз роҳандозӣ мешавад, ин коҳиш додан, паст кардани сатҳи зӯроварӣ дар байни аҳолӣ бахусус занон ба шумор меравад.
سبب این افسانه همون جنگ جنجال ایسته بی‌فرزندی میشه. شدنش سببش همین که دوام 10 سال 15 سال یا 5 سال اگر فرزندان میشه اویلا جدا میشه. خیلی که با اویلش رو دوست می‌دارد تو به توقع نکنه سالهای طولانی تا 10 سال 11 سال توقع نکنه وقتی که در حالتی که جدایی بین وایها که بعد میشه در حالتی که به دوستاری همدیگر از همدیگر روزگی میپرسند و بعد جدا میشه این اشیایی که بیقراره فقط فرزند میگود تز در اویله جدا میشه. No, I don't think the reason to domestic violence is if you have children or not, because domestic violence is also very normal, not normal, but it happens a lot in families with children. So I don't believe the absence of children will in any way determine if there is domestic violence or not. به فرزندی جنجال مول میبره فرزند پدر مادره اوار میکند هم به اوار میشد پدر مادر جنجال کم میشه. یک جا یک طرفش هم میشه یک طرفش هم مهر و محبت نباشد همه میشه صبر و طاقت دکار. حاضر این زمان بچه‌ها همه یاش تیز وای منن چون نشود جنجال بم بیبر افشمون دیر وقت شیرفته پیشتر مخترع بودیم همین خلار بود و از میشد سنگ آفرین از بینم برد فردندار میشد 1 سال 2 سال 5 سال بعضی آدم 13 سال شد ما خودمون نپرد 2 سال 3 سال گشته شدگی مثال فردندار من خداش کش 7 8 تا نیبر دور این همش صبر و طاقت. به فرزندی اساسی تلاشی در خونه همین اصل نبودن فرزند. از چه سببی؟ از سبب اون که دیگر اویلاها دخل دور میشن برای این بی فرزند این حیاتش هم تو گذران ساز آینده یگون خودش یگون نمونه هیچ چیز نیست گفته دیگر اویلاها دخل دور میشن. از سبب همین جنجال شوی بین اویلا پیدا میشه. برای این باید همه دوراندیش باشد تو قدر امکان برداشت کردنش در خوب اون چه پیشونیشند باشد فرزند دادن میگیره. برای همون قاینوی امکان برداشت کردنش در خوب شوهرم هم تو دیگه فرزند کسی باید با فرزند خودش باید قبول کند نقص شده میبره. اگر این فرزندان نشد این بی‌طاقتی کند همین جداگی با عمده میشد. پدری مادری دخترم مثال به امید کلام کده یک دری بندی بیچاره میتید که همین فرزندم خوش قرمیش کند گفته. ایا خیلی اویله ها هست که اشکم پول دیده بی‌طاقت میشه در رو ناو میکنن که این نویا نه خشنش در کنی. дар асоси ишқу ушиқӣ илҳому мафтуна хостанд оила барпо намоянд. ҷавонон ки саршори меҳру муҳаббати самимӣ буданд умеду орзуҳои зиёдеро дар дил парварида хонадор гаштанд. дар хонаводаи илҳом боз бародаркелинҳояш ва хоҳаронаш низ вуҷуд доштанд. новобаста аз келини нав буданаш мафтунаро ғарқи кору бор кунонида ӯро маҷбур месохтанд ҳама корҳоро кунад. баъдан мафтуна ин ҳолатро як амри табиӣ қабул намуда лек аҳли хонавода хуштоману духтарони хонадон ва ҳатто келинҳои дигар эркачаи ноқобил гӯён лоф бар мафтуна мезаданд. кор то ҷое расид ки тамоми кору бори хона ҳатто рӯбучину шустушӯй ва омода намудани хӯрок ба зиммаи мафтуна фаромада буд. мафтуна аз келини хона ба канизаке табдил ёфта буд ки бояд сари вақт ба танҳоӣ тамоми корҳоро анҷом расонад. аз рӯзи хонадоршавиашон бо илҳом 3 моҳ гузашта буд ки ба оилаи шавҳараш баҳонаи дигаре таҳқиру таъна пайдо шуд. акнун ҳамарӯза дар баробари ташвиқи корҳои беохир ӯро таъна мезаданд ки то ҳол ҳомиладор нестиву безурёт ҳастӣ. ин таъназаниҳо боис гашт ки барои хоҳари шавҳараш гӯё далели дигаре пайдо гашта бошад ва ба кору зиндагии мафтуна дахолат мекарданӣ шуд. бемаврид ба корҳои анҷомдодааш тамасхур мекард, дашном медод. илҳом дар оғози ин беадолатиҳо кӯшиш кард ки мафтунаро ором кунад. дар алоҳидагӣ аз модару хоҳаронаш хоҳиш мекард ки беҳуда мафтунаро озор надиҳанд. лек таънаю маълумати наздиконаш ки зани дӯстдоштааш безурёт аст ӯро дилмондаю маъюс кард. чун ба касе аз душвориҳои худ гуфта наметавонисту ҳолати ботиниаш ӯро басу азоб медод. роҳи халосӣ аз таскин намудани худро аз майнӯшӣ дид
ва Илҳом Мафтунаро таҳқиру ҳақорат карданро сар кард. ҳаёти ӯро бадбахт кардааст, зеро ӯро аз дидори фарзанд маҳрум кардааст гӯён дар сари Илҳом чунин фикрҳо мезад. чун аз Мафтунаи гирён садое намебаромад, ба латукӯби ҳамсари як вақт бо ишқу муҳаббат ва орзуи зиёд ба хона оварданаш даст зад. Мафтуна маҷбур шуд хонаи шавҳарашро тарк намуда асли воқеаро ба модараш нақл кунад. модараш ба норозигиҳои Мафтуна нигоҳ накарда, ӯро ба муоинаи духтури амрӯзи замона бурд. Мафтуна чун аз натиҷаи ташхис огаҳӣ ёфт, дарду аламаш бештар гардид. зеро дар асоси хулосаи табибон маълум гардид ки ҷисми Мафтуна ягон нуқсон ва оризаҳои табиӣ надошта, маҳз зери хушунати равонӣ, яъне психологӣ ва ҷисмонӣ бардавом қарор доштани Мафтуна аст ва имкони ҳомиладории ӯро заиф гардондааст. баъди андешаи зиёд, фикру хаёлҳои бардавом, модари Мафтуна қарор дод ки ин вазъиятро ба шӯрои занони ҷамоат фаҳмонад. раиси шӯрои занони ҷамоат Илҳому аҳли хонаводаашро ба ҷамоат даъват намуда, аз вазъи саломатии Мафтуна ва сабаби то ҳол ҳомиладор нагаштани ӯ фаҳмониданд. Илҳом фаҳмид ки муносибат ва мавқеи нодурусти вай нисбати Мафтуна хушунатҳои наздиконаш ба чӣ оқибат оварда расонидааст. ҳоло Илҳому Мафтуна интизори фарзанд ҳастанд. табибон ҳангоми муоина хабар доданд ки кӯдаки дар батни модараш буда хуб инкишоф меёбад ва оилаи ҷавон соҳиби фарзанди нахустин хоҳанд шуд. ба фикри ман имрӯзҳо тезу тун гаштани зӯроварӣ ё ки хушунат дар оила ин надоштани аввало боварӣ, садоқат ва албатта муҳаббат байни зану шавҳар мебошад. лек дар сурате ки ин гуна ҳолатҳо яъне зӯроварӣ ба мал меояд, набояд миёни зану шавҳар куштоман ворид шавад. чун аз баъзе ҳодисаҳо мо шоҳиди он гаштем ва шоҳиди он будем ки чандин бор сабабгори мудҳиштарини оқибатҳои зӯроварӣ дар оила ин худи мардон буданд, яъне шавҳарон, баъзе вақт ҳатто бародарарӯз, ҳатто хусур ва инчунин ҳамон аъзоёни оила буданд. бинобар ин муроҷиати ман нисбати ин мавзӯъ ба ҳамаи тамошобинон ва шунавандагон ин аст ки набояд дар оила мардон сабабгори ҷангу ҷанҷол бошанд. баръакс мардон ҳамчун созгори албатта аҳлкунандаи оила ва инчунин як созгор ва роҳнамо дар ҳаёт бошанд. ва лоиҳаи мо низ аз оқибатҳои зӯроварӣ, хушунат ва албатта он оқибатҳои мудҳиштарини хушунат нисбати занон буда, ҷиҳати пешгирии он дар ҷомеа мо албатта якчанд анҳамин гузоришот омода намудем ва анҳамин лоиҳаи мо махсусан барои анҳамин пешгирии зӯроварӣ дар ҷомеа мебошад. Мадинаи 17-соларо волидонаш аз гапу калочаи мардум ки гӯё бешавҳар мемонад тарсиданд ва ба хостгори аввал бароварда ба шавҳар доданд. рӯзҳои аввали хонадорӣ хуб гузашт. Мадина ба тақдираш тан дода мегуфт: шукр ки соҳиби хонаву дар ва шавҳари хуб шудам, ва ба зиндагӣ бо чашми нек менигарист. баъди чанде шавҳараш ба Русия рафту зиндагии Мадинаи ҷавон куллан тағйир ёфт. Мадина мехост ҳамрӯҳи шавҳараш ба Русия равад, аммо хуштоманаш чунин мегуфт: иҳой, ман барои чӣ ин қадар хароҷот карда тӯй барпо кунаму ту бошад меравӣ? келин бояд хизмати хусуру хуштоманашро кунад. Мадинаи ҷавон ҳурмати хуштоманро гиромӣ дониста аз гуфтаҳои ӯ намебаромад. рӯзҳо мегузаштанд, аҳволи Мадина бадтар мешуд ва баъди чанде хуштоман Мадинаро розигӣ дод то ба назди шавҳараш ба Русия равад. ӯ ба назди шавҳараш рафт, аммо вазъият дар он ҷо куллан дигаргун буд. дар Русия шавҳараш оиладор ва соҳиби як духтарча буд. шавҳари Мадина ӯро тарсонда ба хонаи хоҳараш бурду гуфт: агар нуқтаи барорӣ нисбати ман сари туро кал карда, ба мардум мегӯям ки ба ман хиёнат кард. баъдан Мадина ба Тоҷикистон баргашту табобатҳои зиёде гирифт, чун ҳолати равонияш беҳад бад гашта буд.
баъд аз табобатҳои зиёд албатта ҳолати равонияш хуб шуд, вале шавҳараш ба ӯ зиндагӣ карданро рад кард. Мадина акнун хонавайрону саргардон монд. ба андешаи Мадина дар ҷомеаи имрӯзаи мо одатан занҳоро гунаҳкори вайроншавии оила медонанд. дар ҷомеаи мо ба зани аз шавҳараш ҷудошуда бо чашми бад менигаранд ва гумон мекунанд ки чунин занон аллакай бероҳагард шуданд. ӯ мегӯяд ки бо чунин ҳодисаҳо бисёр зиёд рӯбарӯ шудааст. وقتی که میگن که زن رو به خانه میبیاری یعنی عروس رو به خانه میآوری گویا باید وظیفه دار باشد که همه دوش زندگی به گردن او بار باشد یعنی باید خدمتی نه تنها یک شوهر بلکه گرد و اطرافیان رو همه را باید به جا آورد لیکن زندگی اینطور نیست مثال می شود که از بانک میگیرند مبلغ یا اینکه می شود که من بسیار توی کردم و مبلغ نمیرسد گفته اون لوازمات‌های طلایی یا اینکه چیزهای قیمتی عروس رو میفروشند این گونه زوراوری در عائله‌های رخ میدهد که نسبتاً کمتر معرفتی پست دارند افسوس میخوریم یک عائله‌ای که بودند 3 فرزند داشتند و بسیار زوراوری میکردند بعد از 2 مراتبه مراسا دادن ما دفعه سوم خود ما مجبور شدیم که این عائله مستحکم نیست و من بعد به فاجعه آورده میرساند و این هم شد که ما خودی طرفداری نمودیم که جدا شوند و آنها جدا شدند قسما آخرین روزهای جدا شدن بود که آنها باز بار دیگر مراسا کردند این با ما درس شد که من بعد ما برای با مراسا آوردن کوشش میکنیم که تا به جماعت نمیآیند برای این در کمیته محله های ما 7 گروهی کاری تشکیل کردیم و این از 4 طرفی جماعت دیوتی خستیورس که بسیار کلان میدانید که اینجا اهالی بسیارترین 61000 اهالی دارد و 31000 آنها را زنان تشکیل میکنند و همین 7 گروه ما اینها گروه هایی که در آنها چون مرکزهای سلامتی دارند خودی مسجدهای جمعه دارند مسجد 5 وقته دارند نمایندگان اینها این چنین راهبران مؤسسه‌های تعلیمی دارند و خوبتر باز بهترینش آن است که در مؤسسه تعلیمی روانشناسا هستند و امروز با تشکیلات جمعیتی گردآفرید ما همکاری داریم و در آنجا ما زنان 55 88 ساله یونیورسیت داریم یعنی بیبی ها یونیورسیت بیبی ها داریم و مسئله های مبرم از جمله همین پاسداری عائله های جوان در آنجا بررسی کرده می شود درس معرفتی عائله داری در صنف‌های 10 تشکیل کرده شد و همین طور هم شد که والدان جامعه و مؤسسه تعلیمی همکاری را زیچ کرده ایستادند لیکن یک چیز علام‌آور است که
бисёртар дар муҳоҷирати меҳнатӣ будагӣ оилаҳо занон азоб мекашанд, зеро ки бисёри онҳо даро кор намеёбанд, то он ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд 4-5 моҳ мегузарад. дар тӯли ин моҳ фарзандон ва занон бемаблағ мемонанд, зиндагонишон вазнин мешавад. бисёр занҳои мо маблағи худро барои таъмири барқу чи асбобҳои барқӣ сарф мекарданд. 19 нафар занону духтарони мо ба ҳамин касб ҷалб карда шуданд ва имрӯз онҳо касби таъмиргар барқчиро доранд, омӯхтанд ва сертификат ҳам гирифтанд. ва мо нақшаи оянда дорем ки ҳамин гуна касбҳо занон фаро гирифта шаванд, зеро ки маблағе ки барои таъмир медиҳанд барои хонашон сарф мекунанд, дӯзандагӣ, пазандагӣ мана истифода бурда истоданд. гандатаринаш он аст ки хушдоманҳо келинҳоро камтар дигар хел мефаҳманд. вақте ки телефони мобилеро дуруст истифода намебаранд ё ин ки бо дӯстони худ муҳоҷират мекунанд, муносибат мекунанд, онҳоро дигар хел мефаҳманд. аллакай хабар ба муҳоҷират будагӣ шавҳарон мерасад ё баръакс занон мерасад ва ба тариқи мусулмонӣ талоқ медиҳанд ки ин нодуруст аст. мо барои мегӯем ки ин нодуруст аст ва ин талоқ ҳисоб намешавад, зеро ки худи сархатиби ноҳия абдуҷамол ҳомидов ҳамин дар шӯрои муросои мо иштирок мекунанд ва маслиҳатҳо медиҳанд ва имрӯз ҳамин дар назди мардум баромадҳо карда истоданд ки ин талоқе ки ё ин ки ба тариқи смс ё ин ки ба тариқи телефонӣ медиҳанд, ин нодуруст аст ва аз тарафи динӣ ҳам қабул намегардад. ва ин ҳам як боис шуда истодааст ки оилаҳои мо нисбатан ба ин масъала камтар маърифат пайдо карда истодаанд. мутобиқи қонун яке аз мақомоти ваколатдор ин кумитаи кор бо занон ва оила мебошад ки тибқи қонун гурӯҳи корӣ байни идоравӣ ва тибқи нақшаи амал ҳар як вазорат ва шӯъба ба кумита оид ба корҳои анҷомдодашуда ҳисобот медиҳанд. ҷабрдидагон дар ҳолати ба хушунати хонаводагӣ дучор шудан ба шӯъбаи кумитаҳои кор бо занон ва оила ки дар ҳукуматҳои шаҳру ноҳияҳо мебошанд метавонанд муроҷиат кунанд. дигар роҳҳои муроҷиат ин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти соҳаи тандурустӣ, марказҳои бӯҳронӣ, ташкилотҳои махсуси ҷамъиятӣ ва ғайраҳо мебошанд. дар давоми садсолаҳои тӯлонӣ рисолати асосии ҷинси латиф идома бахшидани насли инсон буд. зан танҳо кадбонуи хона буд, ҳоло он ки ҳама гуна иртиботро ба ҷаҳони беруна мард бар зиммаи худ дошт. табиист ки чунин вазъият ба мард ҳуқуқ медод то мақоми занро аз мақоми худ хеле пасттар ҳисобад. бинобар ин нисбати зан аз ҳамин нуқтаи назар муносибат кунад. аммо имрӯзҳо дар замони тараққиёти технологӣ кашфиётҳои илмӣ вазъиятро куллан тағйир дод. дар ҷомеаи муосир зан мақом ва рисолати тамоман дигарро доро аст. ӯ арзишҳо ва талаботи дигарро касб намудааст ки он ҷиҳати тағйири назар кардан ба нақши зан дар олами имрӯза водор месозад. дар ҷомеаи муосир таҳаввулоти ҷиддӣ дар расмуоинҳои ҷамъиятӣ ва шуъури одамон сар зада истоданд. хусусияти назарраси лоиҳаи мо ин албатта хусусияти ҷомеаи муосир тағйирёбии нақшаҳои ҷамъиятӣ ва таассубҳои гендерӣ мебошанд ки он дар навбати худ тавлиди таассубҳо ва моделҳои нави рафторро таҷассум менамояд. ва мо хостем тариқи ин лоиҳа яъне занро ҳифз ва наҷот бояд дод ба равшан кардани муаммоҳои муосири хушунат нисбати зан ва роҳҳои ҳалли ин ҳиссае гузорем.